ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар тарафи Навобод қарор дорем, поёнтар аз бозори Балх. аз ин тараф бозори Балх ва роҳ ба сӯи Равсати Бида. дар ин ҷо бозори Балх, аз ин тараф бошад деҳаи Арбобхотун ва роҳ ба сӯи управлени ГАИ. ва дар ин тараф хона аст дӯстони азиз. аз бозори Балх то хона тақрибан 4-4.2 километр. ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст дӯстони азиз. аз раҳи калон то хонаи тақрибан 700-500 метр. бисёр бод гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо мағоза ҳаст ва дар рӯ ба рӯи мағоза ҳавлии фурӯши имрӯзамон қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз қариб 14 сотиқ замин ва дар умум 9 дар хона дорад дӯстони азиз. мана ҳамин гуна ҳавлии бениҳоят зебо ҳаст. заминаш калон, ҳамаи дарахтояш мевадиҳанда, чанд намуд шафтолу, тут, шоҳтут, анжир ва дигар намуд мевагиҳо. чӣ мевагие ки ҳаст, ҳамаш дар ҳамин ҳавлӣ ҳаст дӯстони азиз. сабзавот ҳам ҳаст, каду, помидор, бодиринг ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. мана ҳамин гуна ҳавлии зебо. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дӯстони азиз, якум бино, бинои асосӣ. дар ин бино 3 дархона ҳаст ва веранд ва дар дарунаш боз ҳамомам ҳаст. ин бошад дуюм бино, бинои иловагӣ. дар ин бино дар ин ҷо 4 дархона, дар ин ҷо бошад 2 дархона, ошхонаи тобистона, ошхона яктаи дигар, боз яктаи дигар, ошхонаи дигар, яъне 3 та ошхона ҳаст дӯстони азиз. ва дар ин тараф ҳаммом, қати сауна ва ҳоҷатхона. боз ҷо барои молам ҳаст дӯстони гиромӣ. дар наздикии хона мактаб, масҷид ва мағозаҳо ҳастанд дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% мебошад. аз бинои асосӣ шурӯъ мекунем. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. об аз ду тараф меояд дӯстони азиз. ва бинед, аз даруни ҳавлӣ як каналчаи об аст дӯстони гиромӣ. дар ин ҷо веранд, як веранди калон. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. меҳмонхона мебошад. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад сеюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб мебошад. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири зебо дорад. ва дар ин ҷо ҳаммомам ҳаст. термикси алоҳидаам ҳаст дӯстони азиз, душӯбаи кабина часпондагӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ошхонаи тобистона, як ҳуҷраи истиқоматии калон. ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо боз як ошхонаи дигар. ҳаммом, қати сауна ва ҳоҷатхона. ин бошад ҷои мол. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии калон аст тамошобинони гиромӣ. қариб 14 сотиқ замин мебошад. бениҳоят табиати фораам дорад ва аз раҳи калон то хоная ҳамагӣ тақрибан 500 метр аст дӯстони азиз. на он қадар дур аз бозори Балхи шаҳри Душанбе. худи ҳавлӣ аз рӯи ҳуҷҷа дар кӯчаи Паншер 9 ноҳия рӯдакӣ дохил аст, аммо назди ноҳияи Синои шаҳри Душанбеда ҷойгир мебошад.
мана ҳамин гуна ҳавлии зебо нархи ҳавлӣ бошад $97,000 боз каме савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. ва дӯстони азиз, боз як чизи дигарро дар охир қайд мекунем. мана ҳамин аппарати газвада мебошад. аз сабабе ки ҳавлӣ дар назди раҳ ҷойгир аст дӯстони азиз, метавонем баҳазу харидорӣ карда дар ин ҷо мағоза кушоем тамошобинони гиромӣ ва ҳар моҳ маблағи хуб ба даст орем. метавонед ин мағозаро, ин тиҷоратро худатон пеш баред ё ин ки ба иҷора супоред. дӯстони азиз, ман ҳамин гуна имконияти хуб аст, чунки худи минтақаи обод аст, маҳаллаи обод. барои ҳамин марҳамат ҳамин гуна имкониятам ҳаст.